Ассалому алайкум бародаро. Неҷада харгӯшчаҳои баран 42 ё 43 рӯза шуданд. Харгӯшчаҳо ки ба фикрам ки наран ҳамаш. Фонарикша гирон кунем. Сол бародаро, соли харгӯша соли нарзой буде. Ҳама харгӯшо нарзой дестиян. Ба фикрам ҳамия модда дора дигаш наре ки уже харидагианша. Дигаш нарош ҳастай, ягон хоҳишманд боша марҳамат. Инҷа ящикчаи родомшон. Наи утқаи бараноя бародаро. Оташо макти свет. Он неҷада як тайга баранои ё нар будан 5-6 та будан. Як донаш мондагия дигароша фурӯхтем. Як донаш мондагия харидоро бошанд. номеро дар комментария ҳаст. Неҷада калифорниски ҳаст. Калифорнискиёи қариб 2 моҳа шуданда, я 57 рӯзая намехелам. Калифорнискиёи тоза. Не бародаро. Нару мода ҳастай. Харидоро бошанд марҳамат. Видео дароз намекунем бародаро. боқи худоҳофиз. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда.